Ассалому алайкум, бардои азиз, ҳама каса созен тинҷен. Шумо қарор дорен дар канали Сауду ТЖ, яъне ки бачаи ачкидор. Бардои азиз, имрӯз числан ана 18 феврал бача 18 феврали соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 119 сомонӣ. бисёри бардро мегӯянд ки хайрат амиру була худат гап мезанӣ. Бардои азиз, ина ҳашта ба телевизор наги, ҳашта ба Сауду ТЖ биги. 1000 рубл 119 сомонӣ набо пафтор кардам. Дар имрӯза видео мошинҳои фурӯши хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем. Бардои азиз, оз барои шуморо нархи навошона гап мезанем. Бардои азиз, ин видео ай дига видеоҳо фарқ мекунад. хоҳиш мекунам то охири видеоро тамошо кунед. Хона, квартираҳои арзон, мошинҳои арзон гарини бисёрай. Фақат барои дастгирии мо як дона лайки бепала бажихен. Анака мерим. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. Бардои азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин. Дӯстони азиз, и яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардои азиз гарини арзон шудагиай. Фақат шумо бардои азиз ҳами рақамҳо да занг бизанед. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарини арзон шудаги дӯстони азиз, занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Сауду ТЖ гирифтум ба шумо скидка мекуна. бардои азиз, апашкоҳо мо эълона сар мекунем, бо диққат ака гӯш кунед. срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, шаҳраки Ҳамид Али, маҳаллаи Ҷумабой Соқӣ, кӯчаи Гулистон. Бардои азиз, 7 сотиқ замин будай, 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ремонти хонаҳо миёна мега овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. хона бардои азиз, анач хеле ки тамошо кардесен, ягон камбудӣ надора. ошхона, баня, ҳоҷатхона оғил доштай, мактаб, магазин, бозорча, масҷид наздикай. бардои азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 250 000 сомонӣ мега. 250 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардои азиз, бо барои нархиш арзон мекуна. марҳамат бардои азиз, номерои телефонаш ҳастай, дар ин рақамҳо WhatsApp дора. метавонед ки хонаи арзона аз ноҳияи Зафаробод 250 000 сомонӣ бихарен. бардои азиз, вай, ана хонаи арзон пул мешид, ҳозир худам мехаридамаш. бардои азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Садриддин Айнӣ, қишлоқи Парсез. бардои азиз, 5 сотиқ замин дар хонаи кайдор дора. ремонти хонаҳо нав кардагиай, овсвеч мега ҳастай, ҳавзи овам дорад дӯстони азиз, ҳуҷҷатош мега 100%, анҷон хона, баня, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, мактаб, магазин, масҷид наздикай. айраҳи калон бардои азиз, мисол айраҳи калони Душанбе Қирған 100 метр дарунай. бо дар видео мисол нишон додагиай, мисол бо ақиб кунем бибинед. бардои азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 150 000 сомонӣ. бовар куненда, бай биги меарза. бардои азиз, 150 000 сомонӣ хона дар ноҳияи Хуросон, Аймираи Калон мега 100 метр дарунай. бардои азиз, беҳтарин нархай, намисол дар экран маълумотша нависагем, номерои Тоҷикистон шамасай, номерои Россияшда WhatsApp дора. марҳамат, занг бизанед, харидорӣ кунед. бардои азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардои азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардои азиз, форатон ки ай чақчақҳои Сауду ТЖ ақиб намонед, дар канал подписатсия кунед. ана бардои азиз, хонаи фасони хушрӯ дар шаҳри Душанбе, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Нефтияник, ҷамоати Гулистон. 6 сотиқ заминай, 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. бардои азиз, чӣ хеле ки гуфтем, 6 сотиқ замин, 3 дар хона дора, 2 хонаш ремонт кардагия, 1 хонаш без ремонтай. кухни, баня дар друншай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. бардои азиз, тарафи Нефтияник, ҷамоати Гулистон, раҳи ваҳдат Душанбе касе намедона. бардои азиз, омадем нархиш
нархш беҳтарин ай бовар кунед. нархи хона 380,000 сомонӣ. касе харидор бошем бо савдо мешава. номерои тоҷикистон шам аст, номерои россияш да ватсап дора. занг бизанен, бихарен. бардруи азиз мегзарем ба 4 элони имрӯза. барои дастгирии мо як дона лайки бепала ба ҷуқенсуни азиз. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. бардруи азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон, 4 савхоз, деҳқонобод д гуфтагиай. 5 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ремонти хонаҳо нав замонавӣ ба дараҷаи олишай. светш ҳастай бардруи азиз овша мегзаронӣ. ҷӯйбори овам пеши хонада ҳастай мега. ҳуҷҷатош 100%ай ана ошхона, баня, анҷомхона бардоштагиай, кришаш задагӣ нестай неки. бардруи азиз нархи хонае ки тамошо кардесен 350,000 сомонӣ мега. ремонти хона нав замонавиай бардруи азиз 350,000 сомонӣ нархш будай. барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳо занг бизанен. номерои тоҷикистоншам ватсап дора, номерои россияшам ватсап дора. бардруи азиз агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардруи азиз дар ватсап шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. дӯстони азизам, мегзарем ба 5 элони имрӯза. як мошини беҳтарина гап мезанам бардруи азиз. мерседес Е-класс солаш 2008, сӯзишвориш бензин, моторош 2.8 коробкаш автомат. ҳуҷҷатош 1 сола, танировкаи шишаҳои ақибаш 1 сола бардруи азиз. гӯш кардесен? ҳуҷҷатош 1 сола, танировкаи шишаҳои ақибаш, мақсад шишаҳои ақибаш танировка дора 1 сола мисол муҳлат доштай. балонош навай, хадавоиш соза, ягон айб надора, 4 дар электропакет, абагрев сидени бардруи азиз, краска талаб нест мошин. мошин бардруи азиз состояниш беҳтарин айда хулоса. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархи мошин 99,000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 99,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешад дар рӯи экран навистагиём. бисёри бардуро моро гуфта буданд ки ай шаҳри Кӯлоб ягон хонаи арзон шава бимонен. марҳамат бардуи азиз, як хонаи арзон мо дароӣ кардагиан ай шаҳри Кӯлоб. маълумотша гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Умари Хаём. 5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ремонти хонаҳо миёнаи гуфтагиай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%ай. бардуи азиз, хонара вақти фурӯхтан бисёри чизҳош меиста. ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, мактаб, магазин, ана мисол балниса, масҷид наздикай. хона ҷои беҳтарин дар бардуи азиз. нархи хонара 300,000 сомонӣ мега. 300,000 сомонӣ. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. номерои телефонаш ватсапам дора. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар ватсап шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бачаючавхия кофе талх абзаки ба фикрам ховуд бурдисай. бардуи азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартира десен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, деҳаи Боғистон. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 65 метри квадратӣ, ремонташ нав гуфтагиай. соҳиби квартира маълумот дагиай ки квартира ов дора, мақсад ана магазин пеши хонада ҳастай, масҷид, мисол мактаб, ҳамаи чӣ наздик будай. бардуи азиз, нархи квартира тамошо кардесен 170,000 сомонӣ мега. квартира дар ноҳияи шаҳри нав қарор доштай, 170,000 сомонӣ, сехонага 2 этаж. барои маълумоти бештар харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед. барвақтар боша, метавонед ки занг бизанед, квартираи арзона бихаред. нархи зур айне ки
форат ки хонаи арзон, квартираи арзон, мошини арзон ами канал бихаред, дар ами канал подписаться к шеринар. И канал Сауду Теҷе ном дора, бачаи очкидор. Бадруи азиз, квартира десен қарор дора дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. Духонага квартира дар 14 этаж қарор дора, 47 метри квадрати, дом новостройка, квартира нав ремонт кардагӣ. Соҳиби квартира маълумот додааст ки духонага ана 47 квадрат. Бадруи азиз, хона дар 14 этаж қарор дора. Садик мактаб наздик мебошад. Нархи квартира тамошо кардесен 240,000 сомонӣ мега. 240,000 сомон духонага дар 14 этаж қарор доштаи дар шаҳри Ҳисор. Бардруи азиз, харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақтар боша, метавонем ки занг бизанем, квартираи арзона дар шаҳри Ҳисор 240,000 сомонӣ бихарен. бовар кунед, хеле нархи навора фақат дар ин канал мебинен да. ӯ вақти шуморо намегирад, подписатсия кунед. хайнам хеле бачаи уча, ана бардруи азиз, апашко ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза. хай мошинои фурӯши рам будак бардруи азиз, хонаҳои заминӣ буд, квартираҳои арзон буд. хулоса видео чӣ хел буд? баҳо битен ку комментария да. баҳои 2 мемонен, баҳои 5 мемонен, ку ма бинам ку ами видео шумода маъқул шид нашид. вале бисёри бардро мегӯянд ки айму ҷои гуфтагӣ мо квартира намонди, баҳо 2 звездочка. бардруи азиз, ана ҳаракат мекунам ки айму ҷои гуфтагитон квартира, хона, мисол чизе ки мегӯянд, ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама кунам. бардруи азиз, видеоҳои нав, видеоҳои чотки иншоалло ай пешай. ана хулоса дастгирӣ кунед да. дастгирии шумо чие? ами як дона лайки бепла бижиқен, дар канал подписатсияра бижиқен. бардруи азиз, бисёре тамошо мекунед ки подписатсия намежиқен. форатон ки мисол ҳамин видеои нави ма шумода бирава, каналда подписатсияра бижиқен бардруи азиз, ва ҳамин видеора мисол ана группҳои WhatsApp ҳама ҷода поделитсия кунед. ягон хонахара иншоалло ки пайдо мешава, иншоалло кори хуб мешава. лайк, подписатсияра фаромӯш накунед. дар комментария бинависен ки Сауду Теҷе ба пеш. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.